Telefon giriyor ne ya? Saat kaç? 5 minut vaqtim بدهی من صبح نبود. تماشابینان عزیز، وقتی که شما به شهر مرمریس می‌بینید پلیاژ موریا گندخ پسون از پلیاژ رایگان به طرف دست راست می‌گردید. Telefon giriyor ne ya? Салом алейкум ба ҳамаи шумо подписчикони азиз, тамошобинони барномаи Travel Show Сайёҳ. Ман бо шумо ҳастам акай Шоҳмансур. Барномаи имрӯзаи мо дар шаҳри Мармарис, Турсия қарор дорад. Сёмкаш зуд мешавад. 5 минут вақтам бидем ки ман ҳамин сокма бихӯрам. Шобирам накунам. 5 минут вақт. برنامه امروزمون خیلی عجایبات میشه، خیلی زود میشه. رنگ برنامه اریول ارش موسر نمیکنم چون به هر شهر توزایی رفتیم دوامش. подписчикони азиз, барномаи имрӯзаи мо ҳаминае ки ҳамаи тамоми ҷои хушрудӣ ҳамин шаҳри Мармариса нишон медиҳем. чанд сомон қатъӣ хушрӯ истироҳат кардан мумкинай, бепул истироҳат кардан мешавад ё ки намешавад ва туристически ҷоҳое ки ҳамин шаҳри Мармариса ҳастай ҳамон ҷоҳоро нишон медиҳам. бепулам тамошо карда мешавад ва пляже ки беҳад фасони хушрӯай бепул обозӣ карда мешавад дар ин пляж ҳамонҷоро нишон медиҳам ва магазиное ки арзонай ҳамонҷоро нишон медиҳам. мерем далши беҳад соки ба маззаи каприсун, номи сок каприсун. агар ки Мармарис ки омаден ҳамин сок бигирен 25 лирай.
тамошобинони азиз, вақте ки шумо ба шаҳри Мармарис мебиёед, ҳама ҷои хушрӯи фасонаш ин дар маркази ҳамин шаҳри Мармарис қарор дорад. ҳозир мо дар шаҳраки Ичмелер аз Мармарис як 15 минут дурай. 15 минут. Леки иҷода пляжи фасон дора, ҷои тамошои фасон дора. Центри Мармарисда, маркази Мармарисдам ҷои фасони хушрӯ ҳастад. ҳозир ҳамаша хушрӯ карда, хушрӯ симпл карда нишон медиҳад. тамоми Мармариса гаштан ин хела осонае, барое ки тамоми намуди маршрут ҳастай, остановка ҳастан, меси ждат мекунӣ, нависагии худаш, ё ки Ичмелер, ё ки Мармарис, ё ки дигар ҷоҳош мешинӣ, чил теле, короче, чил теле мети, тамом ин нархи роҳгироай. Барои ҳамин ман фикр мекунам ки агар шумо ба ҳамин шаҳри Мармарис ки омаден, ягон каса драгун намезанем, барое ки ҳамаш хушрӯ карда мондагия, ҳамаша худтон мефаҳмед, короче. Чӣ гуфтесам намедонам. дар ҳамин шаҳри Мармарис ман даимиқа чизаш маъқул шуд ки тамоми ҷо гул, дарахтои фасон, пальма, боду ҳавош форамай, боду ҳавош хушрӯай. ҳамаи ҷо гулу гулзорӣ кардагӣ, тоза озода, пушт кӯҳ, пляж, моря, ганда хушрӯфасон. чӣ гуфтанем, подписчикони азиз, дар канали ман подписатсия кардан, обуна шудан фаромӯш накунед. вақте ки шумо лайк, комментария менависен, алгоритми YouTube ҳамин видеоро продвигат мекунад, бо видеои нав, бо барномаи нав пешкаши шумо мекунад. Так что подписатсия кардана фаромӯш накунед. ин видеоро ба дӯстиётон поделит кунед.
эра ман мегум барои шумо. аз пляжи ройгон ба тарафи дасти рост мегардӣ. пушти меҳмонхонаи долмарқатӣ як раҳ мешава. ҳамонҷода як ҷои фасони хушрӯя барои тамошо кардан, барои сурат гирифтан, барои видео кардан ҷои беҳад хушрӯя. чӣ савет метавон барои одамоне ки ҳамиҷа мебиёянд. маблағи кофӣ надорам барои сайру гашт кардан. барое ки иҷа мебиёй сраза ими кӯчаҳо дар ҳар як остановка пас турагентство ҳаста. амуҷа 4000 теле қатӣ 4000 телеи худаш қариб 3-4 сомони хидмат мешавад. яъне даже кам қариб 1500 сомон ёки 2000 сомонда тур мехарӣ барои тамошо кардан. ин совет метавонем ки ҳои пиёда бигардем беҳад ҷои фасон. агар бихоҳем тамошо кардан, агар хоҳем пиёда гаштан, ин беҳад зур аст, барое ки ҳои пиёда гаштан, тамошо кардан ин зур аст. беҳад ҷои хушрӯя барои сурат гирифтан. боз як лайфхаки дигар ба пешгони азиз. агар пиёда гаштан ки нахоҳед, монда кишиден, шумо метавонед ки аз замин шаҳр ҷо ҳаста барои велик ё ин ки мотосикл ё ин ки ягон мошин ё ки ягон чизи дигар прокат бигирен якрӯза ё ки 2 соата ё ки 1 соата барои гаштани худтон. просто мегирен и копияи паспорт ё ин ки ягон шиноснома ё ки ягон ҳамин чизе ки барои залог додан копияша мегиранд. аммо то вақту соатша дар ҳамун любой ҷо мемониша обратно ва худшон мегиранд.